хайчи дӯсто, аввалаш мехостам хотиррасон кунам ки шумо ин видеоро бояд то охир тамошо кунен ва назди шумо лататрон бинен. ин қуттие ҳастае ки дар инҷа тамоми чиптаҳои шумо қарор дорад. 25 май соати 18:00 дар пахши мустақим ман мегирам ва чарх мезанам ин лататрона. як баъдан рума ба дигар тараф мекунам, даст ман вориди ин лататрон карда ва рақами ин дар назди экрани шумост. ин аллакай метавонад ки номери аслии ягон шахс бошад. рӯзҳо хеле ҳам кам монда барои ба даст овардан ва ё ин ки давом додани муҳлати VPN-и хитон. ё ин ки ворид шудан ба калисо, фартуна ва дигар бозиҳои мо дошта бошен чунин чипта. Чунки шумо метавонед дар шумораи 50 шахсое бошен ки бурд мекунанд. туфо хеле ҳам хуб ҳастанд, гаронбаҳо ва аз ҳама муҳимаш мошини сабукрав Амода C7. дӯсто, ҳаракат кунед, рӯз хеле ҳам кам мондагиа. ҳар як шахсе ки як чипта дорад, ӯ дарҳол дар ин ҷо қарор мегирад. яъне ки дӯсто, ба забони оддии кӯчагии худмон мефаҳмонам, касе ки нафаҳмида боша, агар ин дар бораи VPN аст. баъзеҳо хато мекунанд фарқият байни VIP канали ма ва VPN, лекин не бардоро. VPN ин ҳамун хизматрасоние ҳастае ки барои маҳдудияти интернет дар Федератсияи Русия ба шумо кӯмак мерасонад ки дар куҷое ки набошен, роҳ дошта бошен ба интернет. ва ман аз ҳамин ширкат бозӣ гузарондааст ки дӯстони азиз хеле ҳам тӯҳфаҳои қиматбаҳо дар ин ҷо ҳузур доранд. яъне ки барои дар ин бозӣ иштирок кардан шумо ягон пули зиёдатӣ наметиҳед. ин бозӣ миёни обуначиҳои худи ҳамин хизматрасонии VPN баргузор мегардад ва барои иштирок кардан дар ин ҷа шумо аллакай гӯш кардем ки чӣ бояд кард. агар ки шумо истифодабари худи VPN бошен, VPN-тона ҳам ту обуначиша продлит мекунен ба ҳамин тамом. ва шахсоне ки агар нафаҳманд ё ин ки надошта бошанд VPN-а, ман дар поёни ҳамин видео махсус телеграме мемонам ки метавонен дароен бо пурратар пурсен ки чӣ кор кардан дар кораи барои ин кор. ва дар умум агар дар бораи VPN ҳам ягон чиро ки нафаҳмиден, метавонен пурсен, ҳамаша ба шумо мефаҳмонанд.